4 хонага дӯстон азиз тақрибан 76 квадрат. Дӯстон азиз боз як хонаи фурӯшӣ манзилимон ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне ки Калхозобод дар маркази ноҳия ҳаст, яъне ки ба назди Банисаи Нав. Ин домои мелкомбинат мешавад. Доми 2 ҳаст дӯстон азиз. Падези 4 мешавад ёки айнсо якм ёки амосо омадани бошад 4 падез дӯстон азиз. 3 ошёна мешавад. Ҳозир ҳамин хона медроем тақрибан 76 квадрат. Ҳама шароитоша барои шумо мефаҳмонем. Баниса наздик аст, боғчам наздик аст, мактаб акун где-то 1 километр тақрибан плюс минус ҳаст. Мактаби 1 наздиктар аст. Хулас дӯстон азиз, ҳозир 3 этаж меброем. 3 этажда хонара ба шумо нишон медиҳем. Бо ҳама шароитош қати кондитсионер, кухонный набор, душ, пуш, оби гарм хунук, ҳама чизош қати. Ҳозир дар он дар омада барои шумо мефаҳмонем. Дӯстон азиз, ина мо 3 этаж биромадем. аз тарафи дасти ростмон хона. Якум дароша нишон медиҳем. Замоки 3 замока, 4 замока мустаҳкам, калитош, глазок ҳамаш ҳаст. Хона медорем, тамошо кунед дӯстон азиз. 3 ошёна. Хоб, даромадгоҳ мо дӯстон азиз, размераш 4 ба 1,20 мешавад. Общи хонара объем квадраташ тақрибан 76 квадрат мебошад. Тақрибан бо плюс минус дорад, ёки мумкин зиёдтар бошад. Ана кун бошад дӯстон азиз, дасти ростмон нишон медиҳем, як зали калон аст. Размераш 5 ба 3 мешавад дӯстон азиз, тамошо кунед зала. Ин дӯстон азиз ҳама шароитош қати меистад. Мақсад мумкин қолин пардошо мегираду. Ана ипарашам тамошо кунед, як дига зал аст. Размераш 2,5 ба 5 мешавад дарозиш. Тамошо кунед. Акнун бошад дига хоношам нишон медиҳем. Дӯстон азиз, ҳама шароитош. Ина боло патронохи гипсокардон, тааш утеплит кардагия. Ина дарош хайтек иҷа кун. Мисол зимистона ҳама касе аз ҷоя мешинад. Ин хона размераш 3 ба 3 мешавад. ҷои печка, тутак бироварданаш ҳам мондагия. Кондитсионер, телевизорош ҳамаш меистад. Пардош ҳам меистад. дохада қолинош ҳамаш меистад. Ана акнун дар инҷам якта дига хонамон ҳаст. Инҷаро нишон медиҳем. Тамошо кунед дӯстон азиз. Ин хонамон размераш 2,5 ба 3 мешавад. Берун броем иҷа трезо ҳаст. Бемало кучара тамошо кунед мешавад. Размераш 2,5 ба 3 бо ипарада мисол ягонаш фанел мемонед. Акнун бошад тарафи кухни мезганем дӯстон азиз. Ина тамошо кунед. Калидормон, дасти ростмон душвои хоҷатхона мешавад. Ина дарош ҳамаш хайтик яхел аст. Термекс мондагӣ, болои домда як торнага бочка мондагӣ. Масъалаи оби гарм хунак муаммо нест. Бемало шумо обозӣ карда зинда карда мегирад. Акнун тарафи кухни мезгарем. Ҳама дарошон хайтишни мондагӣ яхел аст. Ина ипара коридори кухни аст. Тамошо кунед. Хай стиральни машинаш қати духовкашам мегираду. Ин кухни набор меистад. Инҷа размераш тақрибан 2,5 ба 2,5 ҳаст. Калидора размераш. Анакун тарафи кухни мезганем. Иҷа балкон аст дӯстон азиз. Кухни набор ҳамаш меистад. Газу печка, плита ҳамаш тумучкош меистад. Холодильникам ҳатто ки меистад. Анакун ин балконаш тақрибан 7,5 ба 2,5 мешавад дарозиш. Ина дарозиша тамошо кунед. Обшамид калидормон, балконмон 7,5 ба 2,5. 7,5 ба 2 бахшиш дӯстон азиз. Ина трезошон пластик мондагия. Сеткошам ҳаст. Домои мелкомбинат, доми 2 мешавад дӯстон азиз. Тамошо кунед. Марҳамат, бемало шумо омада тамошо кунед, харидорӣ кунед. Тақрибан 76 квадрат. Ипара ина Банисаи Нав наздик аст. Хоб, боғча наздик аст. Пеши домои мелкомбинатда ҳама чиз чораш қати меистад иншоалло. Мумкин иш фанелшам истад. Ана кун бошад дӯстон азиз, нархаш 480 000 сомонӣ иншоалло бо муомила дорад. 4 хонага дӯстон азиз тақрибан 76 квадрат. Масъалаи ҳуҷҷатош бошад ягон камбудӣ надорад. Бемало шумо омада харидорӣ кунед мешавад. Ҳуҷҷатош 100%, оби гарм хунук ягон муаммо нест. Агар дар бораи ҳамин хона барои шумо бо пурратар маълумот даркор бошад, рақамҳо дар зери навор бемало занг зада муроҷиат кунед. Боз як бор дига манзилро мефаҳмонем. Ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне ки Калхозобод, домои мелкомбинат 2 мешавад, 3 ошёна, 4 хонага 76 квадрат. Бо шароити таъмин ҳама шароитош аст. Рақамҳо дар зери навор бемало занг зада муроҷиат кунед.